Қурбонзода Муҳсин ҳастам, донишҷӯи соли севуми факултаи физикаи Донишгоҳи Миллии Тоҷикистон. Якчанд сол ҳаст, ки аз номи донишгоҳ дар олимпиада ва озмунҳои гуногуни миёни донишҷӯён дар сатҳҳои ноҳиявӣ, шаҳрӣ ва ҷумҳуриявӣ ширкат варзида истодаам ва ҷойҳои намоёнро ишғол мекунам. Аз ҷумла дар озмуни ҷумҳуриявӣ илм, фуруғ, маърифат ва олимпиадаҳои миёни донишҷӯён аз фанни физика иштирок намудам ва дар соли гузашта, соли 2022, миёни донишҷӯён озмуни ҷумҳуриявӣ илм, фуруғ, маърифат сазовори ҷойи дуввум гаштам. Як сол пеш бошад, дар соли 2021, яъне дар курси аввал будам, миёни донишҷӯёни муассисаҳои таълимӣ олимпиадаи ҷумҳуриявӣ баргузор гардид, ки дар он ҷо сазовори ҷойи дуюм гаштам. Ва имсол бошад, дар соли 2023 низ дар ин олимпиадаи миёни донишҷӯён аз фанни физика ширкат варзидам ва боз ҳам сазовори ҷойи дуввум гаштам. Ба ҷавонони имрӯза гуфтанӣ ҳастам, ки онҳо рӯ ба илму маориф оранд ва чӣ тавре ки мебинанд озмунҳо ва олимпиадаҳо хеле зиёд шуда истодаанд. Бо ташаббуси ҳукумати мамлакатамон ва бо ташаббуси пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва насли намнасл бояд рӯ ба китоб оранд, рӯ ба илму маориф оранд ва кӯшиш кунанд, ки дар чунин озмунҳо ва олимпиадаҳо бисёртар ширкат варзанд ва дониш худро ҳам сайқал диҳанд ва ҳам санҷанд.